ҳар он касе ки аз Аллоҳ тарс дошта бошад, Аллоҳи мутаол мегӯяд ки дар ҳар мушкилиаш барояш осонӣ ато мекунам. шумо мушкилиҳои оилавӣ доред, Аллоҳ мегӯяд ки ба шумо осонӣ ато мекунам. аз ҳамсаратон ҷудо мешавед, ман бароятон осонӣ ато мекунам. ба шумо зулм кардан, Аллоҳ мегӯяд ки ман ба шумо осонӣ ато мекунам. шумо мушкилиҳои молӣ доред, Аллоҳи Субҳон мегӯяд: агар шумо мушкилиҳои молӣ доред, Аллоҳ мегӯяд: аз ман тарс дошта бошед ки ман ризқдиҳанда ҳастам. маро дӯст бидор, маро зикр кун ва аз ман битарс ва ман барояд мушкилиҳоятро яҷъал лаҳу махраҷа, ман тамоми мушкилиҳоятро барояд осон мегардонам. тасаввур кунед ки ин толори калон аз тамоми тарафҳояш бо хишт маҳкам карда шавад ва ҳеҷ роҳи баромад надошта бошад, ҳеҷ сурохӣ ва дари баромад надошта бошад ва аз тамоми гирду атрофаш маҳкам карда шавад. Аллоҳ мегӯяд: ман он деворро бароятон кушода мегардонам ва ризқи шуморо аз ҷое ба шумо ато мекунам ки ҳатто дар гумонатон нест. як қиссаи хубе ҳаст ки ман аксар вақт ба ёд меорам. дар гузашта марде зиндагӣ мекард бо номи Ҳотим ал-Асам. ӯ як шахси бо тақво, парҳезгор, худотарс ва худошинос буд ва як замоне ӯ ният кард ки сафар кунад ба ҳаҷ ва ӯ ба хонааш меояд. шумо медонед, дар он замонҳо сафар кардан ба ҳаҷ сафари тӯлоние буд ки ҳафтаҳо, ҳатто гоҳ вақт моҳҳо дароз мекашид ва ӯ ба аҳли хонаводааш мегӯяд ки ман мехоҳам сафари ҳаҷ кунам, вале маблағе ба шумо гузошта наметавонам. шумо чӣ фикр доред? ва завҷааш мегӯяд ки сафари ҳаҷро ҳоло ба таъхир гузор, вале духтараш духтари махсус буд. духтараш мегӯяд: падар, бирав, Аллоҳ ризқи моро медиҳад. падар сухани духтарашро гӯш доду ба сафар баромад ва баъди 2 ҳафта хӯрока ва моли захирае ки онҳо доштанд ҳамааш тамом мешавад. ва модар бо духтар ҳарду гурусна монданд ва ба фикр заданд ки акнун чӣ бояд кунем. ва ин духтараки хурд ба ҳуҷраи худ меравад, дастонашро ба боло бардошта мегӯяд: мегӯяд: ё Аллоҳ, ту ваъда додаӣ ва ваъдаи ту ҳақ аст. ҳар он касе ки аз ту тарс дошта бошад, ризқашро барояш аз ҷое ато мекунӣ, ҳатто дар гумонаш нест. ва дар ҳамин ҳолати дастонаш ба дуо касе дарро мекӯбад. духтарак дарро мекушояду дар паси дар муҳофизи ҳокимро мебинад. муҳофизи подшоҳ дар паси дари сода аст. маълум мешавад ки муҳофизи ҳоким аз роҳи кӯчае ки ин духтарак зиндагонӣ мекард мегузаштааст ва мехоҳад об бинӯшад. ва духтарак рафта дар як зарфи зебо об меорад ва обро ба тарзи зебо ва эҳтиромона ба муҳофизи ҳоким медиҳад ва муҳофиз ин обро мегирад ва ба ҳоким мебарад. ҳоким обро менӯшад ва ин об барои ҳоким бисёр оби болаззат ва олӣ менамояд. ин Аллоҳ аст ки обро барои ҳоким болаззат менамояд. ҳоким обро менӯшад ва мепурсад ки ин оби болаззатро аз куҷо гирифтӣ? ин обро ба ту кӣ дод? мегӯяд ки обро аз хонаи Ҳотим гирифтем. ҳамин Ҳотими маъруфу номдор? бале, пас мо бояд ба ӯ салом диҳем. гуфтанд ки ӯ ба ҳаҷ сафар кардааст. ҳоким гуфт: пас вазифаи мо он аст ки хонаводаи ӯро парасторӣ кунем. ӯ хост ки пул барорад ва шумо медонед, дар он замонҳо пулҳояшонро дар халтача нигоҳ медоштанд. ва ӯ халтачаашро гирифт ва онро ҳавола кард ба хонаи Ҳотим, тангаҳои тиллоӣ яъне. вале Аллоҳ хост ки ризқи онҳоро зиёд гардонад ва ҳоким ба надимони худ нигариста ба онҳо гуфт: ҳар ки маро дӯст медорад, ҳамин амалро иҷро кунад. ва тамоми надимони ҳоким халтачаи тангаи тиллоияшонро бароварданд ва ба сӯи хонаи Ҳотим ҳавола карданд. хонаи Ҳотим пур аз тангаи тилло шуд ва духтарак инро дида гирья кард. модараш бо ҳайронӣ ба ӯ мегӯяд ки замони чизе хӯрдан надоштем, ту хурсанд будӣ, ҳоло бошад дороии зиёд дорем, ту бошӣ гирья мекунӣ? духтарак мегӯяд: шахсе ба мо андаке меҳрубонӣ кард, бубин чӣ қадар дороӣ ба мо омад. тасаввур кун ки чӣ мешавад агар Аллоҳ парвардигори арши бузург ва он зоте ки ҳар чӣ бихоҳад меофарад, назари раҳмати худро андаке ба сӯи мо бикунад.